Ассалому алайкум бародарон, нашод ракетка. Бисёритон пурсида, нашод ракетка видео кунед чӣ хеле рост ёки дурӯғ. Ракетка гуфта барномаи OneWin. Ҳаматон медонед ки ӯзиё бисёр блогерҳо реклама кардастанд. Ба монанди Асҳаб Тамаев ёки Гусейн Гасанов бинутин шумо метиҳем. Ай кадом ҳисоби сум кор мекунанд? Ӯзиё маша мегем ки бӯзи чӣ хеле вобшуда иҷа ки сум кор мекунанд. На сайти Гусейн Гасанов ҳаматон медонед бисёритон нигоҳ кунед. Так, ребят, пока мы слетаем, решил поиграть. X2 забрал и здесь забрал. Так, хай фаҳмиден ҷаша. Мақсад медроям ставкаи монайна барнома. Чӣ хеле ки Гусейн шумо метия. Медроям ставка мемона да болоравии ҳамон удамча ракетка. Болоравӣ шуда айни ҳисоб сум кор мекунад. Агар ки ҳамон X чанде ки боло рафт, шумо сум кор мекунед. Нигоҳ кунед OneWin, бисёриятон медонед ки ин сайт худаш як казиноае, ҷои ставкамоние OneWin. Ва ҳамин ҳисоб бозӣ ташкил кардагия барои привлекат кардани одамо. Бозишон якумаш мегем ки қиморае. Барое ки шумо ставка мемонед дар чизе ки ягон основание, ягон чӣ надора, просто ставка мемонед ва ҳамин гӯё ки сум кор мекунед. Лекин ҳақиқаташ дар чие? Ҳақиқати бозӣ. Ҳақиқат ҳамине ки дар инҷа ягон вақт шумо сум кор намекунед. Барои чӣ? Барое ки дар аввал шумо шояд ки як се бор боло мебаред, ягон бор сум кор мекунед, ставка мемонед, допустим нишон метиҳад поёнда. Нигоҳ кунед. Шумо ҷа метавонед чанд сомоне ки дар кора, допустим 50 сомон мемонед, сумтона мемонед, ставка мекунед дар болоравии ҳамин удамча. Агар ки чанд қай ки боло рафт, ҳамон қадар суми шумо зиёд мешавад. 1.16, допустим агар бишавад, шумо 2 баробар сумтон зиёд мешавад. 50 сомонтон 100 мешавад. Ва нигоҳ кунед ки дар инҷа аввал инҷа нишон додагия ки на болои боло шуда чӣ қадр зиёд мешавад, чанд фоиз. Аввал зиёд мекунад, кам шумо метавонед сум кор кунед. Баъд як боро подряд шумо бой метиҳем. Ман худам попробовать кардагия. Ман просто бозӣ намекунам дар инҷа, ман просто пробни ҳамина барои санҷидан ку чӣ хеле. Естественно ман даромадам, дидам ки бой метиҳем. Ҳама одамо бисёре баъд навистанд, гуфтанд ки мақсади бозӣ дурӯғае. Ҳама дар инҷа бой метиҳад. Дар инҷа ки мебарад? Естественно одамое ки реклама мекунад барномаро. Одамое ки реклама мекунад ба монанди Гусейн Гасанов. ин одамо дар инҷа рекламае ки мекунанд, аз ҳисоби рекламаҳошон сум кор мекунанд. 50% сума ҳамино мегиранд. Суме ки шумо мезгаронед бой метиҳем. 50% Гусейн Гасанов ёки мисол касе ки шумо ба реферали ссилкаи кадом одаме ки даромадагия дар инҷа дар ҳаваё мерава. Шумо нигоҳ кунед ки Гусейн қариб 20 миллион подписчик дорад. Ҳамин 30 миллион агар 1 миллионаш дорояд, основном бисёри ҳаминҷа дар фақат тоҷико, узбако, ҳамин азиятон халқи худ монанд. Барое ки русо бисёриёш медонанд ки чизо чизе нестай, ёра фрекнишон камтар қимтар ҳамин ҷа бисёр халқи мо медонанд ёки рафтан кунанд. Барои ин қадар бародаро накунед ҳамин корро. Якумаш ки қимораи ҳаромай, дуюмаш ки мақсад ҳамун қимор шумо агар бибаред ягон чиз шавад баракат надорад сумаш. Дуюмаш ки шумо инҷа намебаред, шумо ба Гусейн Гасанов кор мекунед ёки ба компанияи ҳамун OneWin. Гуфтем ки 50% дар ё меравад, 50% дар одамое ки бозира баровардагиянд. Барои ин қадар хубтараш накунед, хеле корро сар кор нагиред. Вобше бозиҳо дурӯғанд ҳамашон. Намё агар як гуфтем ки 20 миллион подписчикош 1 миллион одам агар ки ҳисоб кунед, 1 миллион одам агар ки дуруя 100 сомонӣ гузарона, минимум $10, $10 миллион мешавад. $10 миллион суми чанд таина хали мошинои чипкӣ мешавад. Ки ҳамагӣ нархи мошини Lamborghini урусаш медонад ки $450 миллион ай. То есть $450,000 $450 миллион гуфтам. 450 то ки метавонад 20 таи хали мошин харада сумаш. Ай суми ҳамин бозиёш. Естественно ё ҳамин ҳисоб кор мекунанд. Ҳамин ҳисоб ино чӣ мегам сум кор мекунанд. На ҳисоби гивай дига ҳисобошон. Барои ин қадар бародаро не Асҳаб Тамаевам мегуфт реклама мекард. Шумо бибинед ҳамиёро бидонед ки ҳамин чизода кор накунед бародар. мо барои ҳам мегем бисёре моро навистанд дар YouTube комментариё дод ки дар бораи ҳамин ракетка видео кунед. ин видео барои ҳам одамоае. Баъд касое ки бозӣ кардагиянд ёки бозӣ накардагиянд, мисол бозӣ кардагиҳо нависен ки чӣ хеле ҳамин гапҳои мо рост аст ёки не, мақсад ҳаминҷа мебарен ёки не.
касе биридай нависед ки мисол чанд қасм биридай касое ки бой додаган нависен ки мисол ҳамила хатронай мақсад вопшум чӣ гапай ҳамҷода бо нависен дар комментариҳо хубтар мешава. Ҳаминуда кор накунем бародарам. Ми совети мо меяд ки вапшай сар кор нагирӣ намедисуда қиморам хали казинода ки азарт низ чизай шуморо мекаша тарафи худаш полни мақсад қарз карда баъд суми калон мемонем полни бой метиҳем мемонем ба ҳамин ҳисоб. Дар комментариҳо нависем бародаро буда бурая чӣ видео кунем мо ҳатман медурем мебинем месанҷем ҳама тарафа хадмонавал мебинем ки ҳами мешава ё ки намешава баъдан видео мекунем дар шумо пешкаш мекунем.